ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Ромиз ва ин аст барномаи Алиф Он. имрӯз шуморо оид ба ҷанбаст ва навгониҳои алиф дар моҳи июл хабар хоҳам дод. ин моҳ хеле пурбарор гузашт. аз санаи сеюм то 15 июл барои хариди мошин иқдом гузарондем. дар он шахсони зиёд тавонистанд ки бо шартҳои муфид мошини орзуҳояшонро бихаранд ва акнун то 5 сол маблағашро ба ҳазур месупоранд. шартҳои иқдомӣ солона 13% бо доллар ва 25% бо сомонӣ буд. ҳамарӯза ҳам дар идораҳоямон ва ҳам тариқи фосилавӣ ба мизоҷонамон хизмат расонида истодем. мувофиқи нишондодҳои моҳи июл дар офису нуқтаҳои хизматрасонӣ ба зиёда аз 123 000 нафар хизмат расонидем. инчунин 80 000 мизоҷ ба алиф тариқи занги телефонӣ муроҷиат карданд. бо 43 000 нафари дигар бошад худамон ба алоқа баромадем. тариқи онлайн чат бо 50 000 мизоҷ ҷавоб гардонидем. дар моҳи июл барои бо QR пардохт намудан дар мағозаҳо бо 50 шарики нав ҳамкориро оғоз кардем. инчунин барои бо корти салом ба насия гирифтан бо 39 муассисаи дигар шарик шудем. дарҳои алиф барои ҳамаи шахсоне кушода аст ки аловаи чашм ва арзишҳои инсонӣ доранд ва дар моҳи июл чунин 34 нафари ғайратмандро ба оилаи худ ҳамроҳ кардем. агар шумо ҳам аъзои оилаи мо шудан хоҳед, дар сайти job.alif.tj ба дилхоҳ ҷойи кор дархост гузоред. дӯстони азиз, чӣ гуное ки ҳамагон аллакай маълумот дорем, аз санаи 1 августи соли ҷорӣ тамоми хизматрасониҳои давлатӣ тариқи ғайринақдӣ пардохт карда мешаванд. қайд карданем ки санаи 24 моҳи гузашта дар телевизиони Тоҷикистон барномаи пахши мустақим оид ба ҳамин мавзӯъ баргузор гардид. шумо метавонед ки сабти ин барномаро дар саҳифаи ютубии мо тамошо кунед. имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд иҷрокунандаи вазифаи муовини раиси Алифбонк Далер Каримов. хуш омадед. мехостем оид ба ҳамин мавзӯъ ки аз тарафи мизоҷон тариқи занги телефонӣ ва тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ саволҳои такрорӣ омадаанд ба мизоҷон шарҳ диҳем. якум чизе ки мехостем ба мизоҷон фаҳмонем, ин намуди пардохтҳо, яъне гузариш ба ин намуди пардохтҳо чӣ бартариятҳо овард ба мизоҷони алиф? салому алайкум Ромиз, ташаккур барои савол. агар дар бораи он ки баъд аз амалӣ гаштани ин фармони мазкур ки барои вусъат додани пардохтҳои ғайринақдии давлатӣ равона гардидааст сухан кунем, албатта аллакай метавонем гуфт ки барои мизоҷони алиф зиёда аз 300 хизматрасониҳои давлатӣ дар барномаи Алифмоби дастрас гардиданд ва метавонанд мизоҷони алиф аллакай сар карда аз андозу аз боҷу аз хизматрасониҳои ҳар гуна вазоратҳо ва мақомотҳои давлатӣ истифода бурда пардохт намоянд ки ин албатта кори онҳоро хеле осон мекунад. агар мисол орем, пеш барои пардохти ин хизматрасониҳо дар навбатҳои дароз истодан лозим буд. айни замон аллакай чӣ аз ҳамон ҷои нишаст бо ҳамон гӯем ки чой нӯшида метавонем ки як ҳамон хизматрасонии дилхоҳе ки ба мо лозим аст пардохт намоем. агар дар бораи дигар бартариятҳо боз суҳбат кунем, ин он аст ки ҳамаи маълумотҳо сабт мегарданд. масалан ҳамон чеке ки айни замон баъзан дастрас мекардем, метавонад чи сифаташ паст бошад ва рангаш хира шавад ва маълумот кур шавад, ё ин ки гум кардан мумкин аст, ё ин ки баъзан кӯдакҳо метавонанд гирифта даронанд. ин ҳолатҳо низ дар оилаҳо шудаанд ва аз ин чиз аллакай чи як осонӣ гӯем ё ин ки як эҳтиёткорӣ гӯем ба даст омад ба мизоҷони алиф ки тавассути барнома метавонанд даромада чӣ пардохтҳои худро бинанд, таърихи пардохтҳояшонро бинанд ки кай ва чӣ қадар пардохт карданд ва дигараш он аст ки метавонанд ҳамон гӯем ки маблағе ки бояд пардохт намоянд, масалан барои барқ бошад ё барои ягон хизматрасоние ки баъд аз истифода барии он бояд пардохт шавад ва ҳамчун қарз нависонда мешавад, онро метавонанд дар ҳамон низоми масалан дохилӣ тавассути ҳамон барномаи мобилӣ Алифмоби даромада ҳамон қарзашонро ё ки ҳамон маблағе ки бояд пардохт кунанд бинанд ва бохабар шаванд ки
чиқадар маблағ лозим аст, ки ин ҳам як осонӣ аст. агар мизоҷоне ки ин хизматрасониҳоро надошта бошанд, яъне танҳо корти салом дошта бошанд, метавонанд ки пардохти хизматрасониҳои давлатиро анҷом диҳанд? албатта агар мизоҷони мо гӯем ки танҳо корти салом дошта бошанду алифмоби ё корти миллии алифро надошта бошанд, метавонанд бемалол онро аз нуқтаҳои хизматрасон ва идораҳои мо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастрас намоянд, ки рӯйхати онҳо дар сайти alif.tj мо дастрас аст, то ки бо ҳамон ҷои зарурияшонро ёфта рафта тавонанд. ва албатта ҳамкорони мо шод мешаванд аз он ки ба мизоҷони мо онро насб намуда фаҳмонанд ки чӣ тавр истифода баранд, чӣ тавр пардохт намоянд, чӣ тавр пур намоянд корту ҳамёнро ва хизматрасонии зарурӣ ва ба саволҳои онҳо ҷавоб диҳанд. агар гӯем ки танҳо корти салом дошта бошанд, айни ҳол аксарияти хизматрасониҳои давлатӣ бо корти салом пардохта намешаванд, лекин масалан агар пардохти барқро гӯем, онро метавон чи ба як муҳлати кӯтоҳ ҳам бошад, лекин ба насия бо корти салом пардохт намуд ва онро ҳам аз тавассути алифмоби амалӣ намудан имконпазир аст. айни замон ҳамаи мақомотҳо ва ҳамаи бонкҳо дар талоши он ҳастанд ки ҳамин хизматрасонӣ пурра дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ паҳн шавад, яъне ба ҳама дастрас бошад ва ба ҳама қулай бошад. мо хабар дорем аз он ки дар баъзе минтақаҳо мушкилӣ бо алоқа ҳаст ва дар ин самт ҳам чӣ хеле ки хабар доред аз худи хабарҳои операторҳои мобилӣ ки паҳн шуда истоданд ки онҳо барои беҳтар кардани сифати хизматрасонии худ корҳои техникиро анҷом дода истоданд. ин кор ҳам рафта истодааст ва аз тарафи бонкҳо низ ва аз тарафи мақомотҳо низ корҳо рафта истоданд ва чӣ тавре ки хабар дорем дар фармон қайд шудааст ки бояд портали умумӣ сохта шавад ки дар он ҳамаи мақомотҳо ва ҳамаи бонкҳо бояд пайваст бошанд ва бовари комил дорем ки то охири сол боз чандин дигаргуниҳои дигар, бартариҳои дигар барои мизоҷони аз ҷумла алиф ва дигар бонкҳо низ пайдо мешаванд ва онҳо метавонанд боз ҳам чи зиёдтар ё ин ки ба онҳо метавонем гӯем ки ин хизматрасонӣ боз ҳам дастрастар гарданд. тамошобинони гиромӣ, то тамомшавии тобистон як моҳи дигар монд. онро шавқовар гузаронеду истироҳат кунед ва ҳамчунин соҳиби тӯҳфа шавед. басаи сайёҳӣ ё чиптаи ҳавопаймоиро нақд ва ё ба насия бигиред ва корти виза платинумро ройгон гиред. бо ин роҳ ҳам кишвари дӯстдоштаи худро сайр кунед ва ҳам аз имкониятҳои корти премиалӣ баҳра мебаред. хабари навбатӣ бошад барои довталабон ва донишҷӯён аст. бисёре аз шумоён бинандагони азиз 25 июл ҷавоби маркази миллии тестиро гирифтед. агар шумо ба донишгоҳи шартномавӣ гузашта бошед, пули таҳсилро метавонед то 24 моҳ майда ба насия супоред. шахсоне ки ба донишгоҳҳо ҷой ёфтаед, аз номи тамоми алиф муборакботии моро қабул намоед. шахсоне ки ҳоло нагузаштаед, роҳафтода нашавед, танҳо ҳаракат кунед ва мо боварӣ дорем ки ҳатман ба донишгоҳи орзуятон мегузаред. дӯстон, акнун мегузарем ба бахши саволҳое ки аз тарафи мизоҷон зиёдтар такрор мешаванд. саволи якум: фарқияти кортҳои виза дар чист? ҷавоб: кортҳои виза дорои се сурат ҳисоб ҳастанд: доллар, сомонӣ ва рубли. корти виза голд шумо метавонед бе комиссия онлайн пардохт намоед. инчунин аз хазина ё банкомат пули нақд гиред, маблағ интихол кунед ва дигар пардохтҳоро анҷом диҳед. бо виза платинум ҳамаи имкониятҳои виза голдро истифода бурда метавонед ва инчунин дар як сол 2 бор метавонед ба толорҳои тиҷоратии лаунҷкӣ ройгон ташриф оред. мошинро бошад дар сайти avis.com иҷора гиред. ҳангоми дермони ҳавопаймо ҷуброни маблағи муайян гирифта метавонед. бо виза инфинити бошад ҳамаи имкониятҳои корти виза платинумро ба даст меоред. ғайр аз ин дар як сол то 6 маротиба дар виб толорҳои лаунҷкӣ қариб дар тамоми фурудгоҳҳои ҷаҳон ташриф оварда метавонед. боз чунин имкониятҳоро дорааст: то $2 миллион суғуртаи сайёҳӣ, хизматрасонии ройгон консерт дар мессенҷерҳо, ҷуброни маблағ ҳангоми дермони ҳавопаймо ё гум кардани багож. саволи дуюм: барои харидани доллар аз куҷо дархост гузоштан мумкин? ҷавоб: барои харидани доллар дар ин ҳавои гарм баромадан зарур нест. шумо метавонед дар хонаи салхин нишаста ба ин сайт дароед, дархост гузошта
навбат гиред. дӯстони азиз, ин буд хабарҳо дар моҳи июл. то моҳи оянда сарбаланду хонаобод бошед.